салом тамошобинони азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотӣ ва таҳлилии ҷанбасти ҳафтаро манзури шумо мегардонем. Дар студия Манучер Маҳкамов. ҷанбасти ҳафта бо пешниҳоди маводҳои гуногун манзури шумо ҳамватанон мегардад. давоми ин ҳафта ҳам мардуми сарбаланди Тоҷикистон тавассути меҳнати аҳлона дар ободонии бештари сарзамин ҳиссагузорӣ карданд, ки аз як тараф сиёсати давлат ва аз тарафи дигар рисолати азалии миллати мост. 22 июн ҷиҳати иҷрои супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо ҷараёни корҳои бартарафкунии оқибатҳои офати табиӣ ва раванди тадбирҳои ободонӣ дар ноҳияи Нуробод шинос шуданд. рӯзҳои 17 ва 18 майи соли равон бар асари бориши аз меъёр зиёди борон ва омадани сел роҳу пул, хонаҳои истиқоматӣ, заминҳои кишоварзӣ, иншооти обрасонӣ ва дигар биноҳои хоҷагии халқи ҳудуди ноҳияҳои минтақаи Рашт зарар дида буд. бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати саривақт бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ва расонидани кӯмак ба зарардидагон гурӯҳи корӣ ташкил гардида бо ҷалби техника ва саҳми сокинон корҳои бартарафсозӣ идома дорад. 22 июни соли равон дар асоси супориши роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз ҷараёни корҳои бартарафсозии офати табиӣ ва раванди тадбирҳои ободонӣ дар ноҳияи Нуробод шинос шуд. дар натиҷаи офати табиӣ роҳи автомобилгард, хонаҳои истиқоматии деҳаи Яхак, ду пули мошингузар ва дигар иншоот дар ноҳияи Нуробод хароб гардид. бо истифода аз техникаҳо сангу шағал саривақт тоза карда шуда барои кӯчонидани 22 оила ва таъмини онҳо бо манзилҳои нави истиқоматӣ кӯмакҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз масолеҳи сохтмонӣ иборат буд, расонида шуд. сарвазири мамлакат таъкид намуд, ки бартарафсозии оқибати офати табиӣ, расонидани кӯмак ба оилаҳои зарардида ва таъмини шароити беҳтари зиндагӣ дар заминаи таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида ҷиҳати дар сатҳи баланд ва анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ дар иншооти сохташаванда аз ҷумла хонаҳои нави истиқоматӣ, пули мошингузар, роҳ ва дигар инфраструктури зарурӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. дар ин доира зарур шуморида шуд, ки ду пули харобгардидаи ҳудуди деҳаи Янури ноҳияи Нуробод ва наздики 500 метр роҳи мошингард аз нав сохта шуда дар кӯтоҳтарин муҳлат барои рафтуомади бемамонияти сокинон шароити хуб таъмин карда мешавад. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз лоиҳаи бунёди хонаҳои нави истиқоматӣ дидан намуд. таъкид гардид, ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи гардангаи ноҳияи Нуробод қитъаи замин барои бунёди манзилҳои нави истиқоматӣ ҷудо гардида дар ин ҷо тибқи лоиҳа ба оилаҳое ки хонаҳои истиқоматиашон пурра аз офати табиӣ зарар дидаанд манзилҳои истиқоматии замонавӣ бо тамоми шароит сохта шуда ҳамзамон барои сокинон роҳ ва дигар иншооти замонавӣ марҳила ба марҳила сохта ба истифода дода мешавад. ҳамзамон роҳи мошингард ва иншооти обрасонии ҳудуди ноҳияи Нуробод, ки дар даромадгоҳи ноҳияи Рашт ҷойгир аст, пурра навсозӣ ва сифати хизматрасонӣ ба талаботи замон мутобиқ гардонида мешавад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар идома аз фаъолияти боғи интенсивии пайванди Рашт шинос шуд. боғи интенсивии пайванди Рашт дар масоҳати 10 гектар бунёд гардида дар он себ, нок, олу, хуч ва дарахтони ороишӣ шинонида шудааст, ки ҳамасола аҳли заҳмат ҳосили онро дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ пешниҳод менамоянд. барои истифодаи самараноки замин дар байни qaторҳои боғ картошка ва сабзавот кишт гардидааст, ки нашъунамои хуб дорад. дар шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ тадбирҳои ободонӣ вусъат дода мешавад. айни ҳол бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун корҳои сохтмонӣ дар бинои мактаб барои 640 хонанда, бинои мактаби автомобилии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ноҳия, сохтмони марҳилаи дуюми боғи фарҳанги фароғатӣ дар шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод ва дигар иншоот идома дошта бештари иншооти ҷашнӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад.
муассисаи таълимӣ сеошона буда дар он 30 синфхонаи замонавӣ, майдончаи варзишӣ ва дигар биноҳои ёрирасон бунёд карда мешавад. бинои мактаби автомобилии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ноҳияи Нуробод сеошона буда бо тамоми шароити зарурӣ таъмин карда мешавад. то имрӯз ҳамаи синфхонаҳо пурра таъмир ва бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин гардида иншоот барои истифодабарӣ омода мебошад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҳамзамон дар шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод аз корҳои сохтмонӣ ва анҷомёфтаи марҳилаи дуюми боғи фарҳангӣ фароғатӣ шинос шуд. иншооти мазкур ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд гардида дорои шароити мусоид барои истироҳат ва фароғати сокинон мебошад. то имрӯз корҳои сохтмонӣ амфитеатр барои 250 ҷойи нишаст, чойхонаи миллӣ барои 40 ҷойи нишаст, қаҳвахона барои 12 ҷойи нишаст, васли 5 аттраксион, 2 майдончаи хурди варзишӣ барои бозиҳои футбол ва теннис, 8 айвончаи сояафкан, 2 фаввораи замонавӣ, 2 таваққуфгоҳи автомобилӣ ва тадбирҳои кабудизоркунӣ бо шинонидани дарахтони сояафкан ва буттаҳои ҳамешасабз ба анҷом расонида шудааст. дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри ҳисор бошад ҷамъоварии меваҷот ҷараён дошта, аз аввали мавсим боғпарварони шаҳр беш аз 400 тонна мева ба хориҷи кишвар содирот намуданд. бояд гуфт ки давоми солҳои охир дар натиҷаи татбиқи амалии барномаҳои соҳавӣ майдони боғҳои нав ва барқарорсозии боғоти кӯҳна дар ин минтақа ба маротиб афзоиш дода шуд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкоронамон Бахтиёр Қодирзода ва Манижа Ёдгорова. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои таърихи бою бисёрсолаи боғдорӣ буда, меваҳои шаҳадбори он дар хориҷи кишвар харидорони худро дорад. ҳамзамон маҳсулоти боғоти мамлакат қисми ҷудонашавандаи маводи истеъмолии аҳолии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, рушди соҳа дар роҳи расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. дар ин раванд кишоварзони хоҷагии деҳқонии Мавлони Шоҳонӣ ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор оғози моҳи май ба ҷамъоварии гелос шурӯъ намуданд ки то имрӯз ҷамъоварии он идома дорад. хоҷагидорон дар таъмини фаровонии бозори дохилӣ ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат саҳми назаррасу шоиста доранд. дар ин ҷо асосан боғи зардолу, шафтолу, олу, гелос, себ, нок ва бодом бунёд намуда, ҳамасола бо истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ба нишондиҳандаҳои назарраси истеҳсолӣ ноил мегарданд. чисторе ки имрӯз ба ҳамагон маълум аст, дар саросари кишвари азизамон ҷамъоварии ҳосили мевагиҳо аз он ҷумла сабзавотҳо ки дар арафаи ҷамъоварӣ қарор доранд, ба ҳолати имрӯза дар шаҳри Ҳисор ки аз ҳаҷми маҷмӯи майдони боғҳои мевадиҳанда, аз он ҷумла боғҳои донакдор ки майдони зиёда аз 1500-ро ташкил менамояд, ба 1 июни соли ҷорӣ майдони боғҳои аз он ҷумла гелос ки дар маҷмӯъ то 400 тонна ҷамъоварӣ карда шудааст ва ҳосил чӣ тавре ба ҳамагон маълум аст ки имрӯзҳо дар боғҳо ҳаст ва идома дорад ва барои ғанӣ гардонидани бозорҳои дохилӣ ва хориҷи кишвар ва инчунин барои содирот ҳаматарафа деҳқонони мо кӯшиш ба харҷ намуда истоданд ки ҳосили дилхоҳи худро беталаф ҷамъоварӣ намуда ва барои содирот намудан омодагӣ дида истодаанд. масъулини хоҷагии деҳқонии Мавлони Шоҳонӣ бо истифода аз таҷрибаи пешрафта ва риояи пурраи маданияти истифодаи замин дар майдони 8 гектар боғу тогзор бунёд намуда, ба хотири ҳифзи амнияти озуқавории мамлакат, таъмин намудани бозори дохилӣ ва зиёд кардани ҳаҷми содироти маҳсулот ба хориҷи мамлакат беш аз ҳар вақти дигар заҳмат мекашанд. имрӯзо дар ҷамъияти деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор ҷамъоварии ҳосили гелос шурӯъ гардида, саҳмдорон кӯшиш намуда истоданд ки ҳосили гелосро беталаф ҷамъоварӣ намоянд. ҳамчунин саҳмдорон ва хоҷагидорон кӯшиш намуда истоданд ки гелосро бар бозорҳои дохили кишвар аз ҷумла шаҳри Душанбе ва хориҷи кишвар беталаф содирот намоянд. боғдорон қабл аз бунёди боғу тогзор ба интихоби ниҳоли дарахтони мевадиҳандаи хушсифату бозоргир аҳамияти хоса зоҳир менамоянд. махсусан деҳқонони ин минтақа дар самти парвариши боғи гелосу олу, себу шафтолу ва тогзор таҷрибаи бисёрсола доранд ва маҳсули меҳнаташон харидорони худро дорад.
натиҷаи таъкидҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам имомалӣ раҳмон ҷиҳати истифодаи самараноки замин аст ки имрӯзҳо деҳқонону заминдорони ноҳияи дӯстӣ низ бо заҳмати шабонарӯзӣ ҳар ваҷаб замини корамро оқилона истифода бурда аз ҳосили фаровони он бозори истеъмолӣ ва анборҳои худро аз меваю дигар навъи зироатҳо ғанӣ мегардонанд. акнун аз ин меваҳои шаҳдбори пухтарасидаи дарахтони зардолӯю олӯи боғоти Худойдод Назаров коми сокинони маҳал ширин хоҳад гашт, зеро ҳосил фаровон асту ба ҳисоби миёна гирем аз ҳар як шохаи ин дарахтон ба миқдори 10 килограмми мева гирифтан имконпазир аст. амаки Худойдод айни замон бо аҳли пайвандон ба ҷамъоварии ҳосили пухтарасидаи дарахтону маҳсулотҳои дигари кишоварзӣ машғул аст. ӯ ҳар як ваҷаб заминҳои корами дар ихтиёрдоштаи худро оқилона истифода намуда дар баробари таъминоти рӯзгори хеш ва захираи кофии зимистона, инчунин дар ғанигардонии бозори истеъмолӣ ва пешгирӣ аз болоравии нарху навои маҳсулоти кишоварзӣ саҳми арзандаи хешро мегузорад. дар асоси фармони ҷаноби олӣ оид ба тақсим кардани заминҳо ба аҳолӣ, мо ҳам ҳиссаи худро аз ҳисоби фарзандон ба миқдори 1 гектару 40 сотиқ замин барои боғдорӣ ҷудо карда ба мо доданд. мо дар давоми 10 соле ки мо ин хоҷагии деҳқониро ташкил кардем, бо ҳамкорӣ бо ёрдами бевоситаи фарзандонам ки шумораи онҳо зиёда аз 10 нафаранд, дар вақти пухтани ҳосилғундорӣ ёрдам мерасонанд. мо инчунин маҳсулоте ки дар боғ истеҳсол мекунем, миқдори муайяни ҳосили истеҳсол кардамона ба худмонда тайёр мекунем барои зимистон, боқимонда ҳамина ба бозорҳои ноҳия, вилоят ва шаҳри Душанбе мебарем. мо дар боғамон ба миқдори муайян олӯ дорем ки ҳозир ин авози маъракаи чиндани олӯро сар кардем. олӯ пухта расидааст, бо ёрдами бовоситаи вай аҳли оиламон чинда ҳамин маҳсулоти ҳамира ба шаҳри Душанбе мефирсонем. соли гузашта асосан мо зиёда аз 3 тонна ҳосили зардолӯ истеҳсол кардем, зиёда аз 1.5 тонна анор истеҳсол кардем. мо ба миқдори муайян 2 тонна олӯ истеҳсол кардем. ба гуфтаи қаҳрамони мо ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ ва захираи дусолаи маводи ғизоӣ дар кишвар тамоми имконияту шароитҳо фароҳам мебошад. вобаста ба ин ҳар сокини мамлакатро мебояд ки заминҳои назди ҳавлигию ёрирасонро бо истифода аз имконоти хеш оқилонаву самаранок истифода намоянд, зеро замини дар дастдошта барои деҳқони асил коргоҳи бузургеро мемонад ки метавонад дилхомолу маҳсулоти ғизоиро истеҳсол карда даромади бештариро ба буҷаи оила ворид созад. мо аз ҳамин замине ки ман ҳозир дорам хоҷагии деҳқонӣ, дар ҳамин ҷо новобаста он ки ин боғ аст, мо дар ин ҷо гандум мекорем ба миқдори муайян. ҳар сол ман аз ҳамин заминҳои байни қаторҳои боғ зиёда 1.5-2 тонна гандум истеҳсол мекунам. мегирам ки мувофиқи фармони ҷаноби олӣ ки бояд захираи хӯрокаи дусола тайёр карда шавад, мо аз ҳамин ҳисоб нигоҳ карда гандум истеҳсол мекунем. ҳозир гандума боз ана тайёр карда истодам, лекин ҳосили соли гузаштам 1 тон гандум бо дорам. барои ҳамин мо баъди гандум мо макаи дон мекорем. мо ба ғайри ин зироатҳое ки ман номбар кардам, мо дар инҷа картошка коридаем ки ҳосилиш пухта расида истодааст. ба ғайри ин помидор, қаламфури болгарӣ коридагием, кабутӣ барои бозор коридагием, миқдори муайяни замин ки мо тайёр карда ина ба аҳолии чӣ пешкаш мекунем. ӯ аллакай дар ин синни муборакаш ҷиҳати истифодаи самараноки замину роҳу усулҳои аз замин фоидаи бештар ба даст оварданро омӯхта дар ин самт таҷрибаи ғанӣ дорад ва ҳамеша ба пайвандон талқин мекунад дар баробари корҳои ҷамъиятӣ уҳдабарои корҳои саҳроӣ низ бошанд, чунки замин сарвати бебаҳост. аз тарафи соҳибонаш дуруст кор кард ва истифода ки шуд, оиларо бе муҳобо ҳам мехӯронаду ҳам мепӯшонад, иброз медорад Худойдод Назаров. дар ноҳияи фархор кишоварзон бо мақсади саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар, гирифтани ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ, истифодаи самараноки замин ва бардошти 2-3 ҳосил даст ба коранд. ин аст ки дар саҳро тамоми техникаи кишоварзиро сафарбар намуда, ҷамъоварии ғалладонагиро вусъат мебахшанд ва дар заминҳои холишуда кишти такрорӣ мегузаронанд. ҳамкоронамон аз рафти корҳои саҳроӣ дар ин ноҳия гузориш омода карданд.
ноҳияи Фархор нисбати дигар ноҳияҳои водии Кӯлоб гармтар аст ва дар ин ноҳия кишоварзон корҳои саҳроиро 15-20 рӯз пештар оғоз менамоянд ва маҳсулоти кишоварзӣ барвақттар пухта мерасад. Айни замон бо истифода аз техникаҳои мавҷуда ва шароити хуби муҳайё гардида дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ ва кооперативҳои истеҳсолӣ ҷамъоварӣ ғалладонагӣ вусъати тоза касб карда истодааст. Ба иттилои шуъбаи кишоварзии ноҳия ҳар рӯз беш аз 80-100 гектар замини ғалла дарав карда мешавад. имсол кишоварзони ноҳияи Фархор дар майдони 9926 гектар гандум киш карданд. то имрӯз кишоварзон зиёда аз 60% ҳосилро ҷамъоварӣ карданд. ҳосилнокӣ меёнад дар ноҳия аз 45 то 50 сентнер ба даст оварданд дар заминҳои обӣ. аксари хоҷагиҳои деҳқонӣ дар заминҳои кора милалмӣ, ғалладонагӣ ва зироатҳои техникӣ кориданд. номусоидии обу ҳаво ба ҳосилнокии ғалладонагӣ он қадар таъсири манфӣ нарасонидааст ва кишоварзон бардошти ҳосили фаровонро интизоранд. дар хоҷагии деҳқонии Толибҷон 53 гектар замини кишти лалмӣ вобаст карда шудааст. имсол 25 гектар заминро ғалла коридем ва боқимондаашро ҷав ва зағир коридем. рӯзҳои наздик гандумро дарав мекунем. хоҷагидорон дар кишти асосӣ тамоми намуди маҳсулоти кишоварзӣ коридан ва нашъунамои зироатҳо хуб аст. рӯзҳои наздик ҳосили помидору қаламфур ва полезӣ ба бозору марказҳои савдо бароварда мешавад. дар заминҳое аз ғалладонагиҳо холӣ шуда бошад, кишти такрорӣ мегузаронанд. имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 9700 гектар пахта кориданд ки айни ҳол нашъунамо хуб мебошад. полезӣ бошад дар майдони 835 гектар киш кардем. аллакай хариб омадааст ҷамъоварии ҳосили полезӣ рӯзҳои наздик ба бозор мебаронанд. ният дорем ки нисбати соли гузашта кишти такрориро зиёд намоем. дар кишти такрорӣ зироатҳои шолӣ, ҷувори мака барои дон, сабзавотҳо, полезӣ ва дигар намуди зироатҳо ният дорем кишт намоем. ба иттилои шуъбаи кишоварзии ноҳияи Фархор имсол кишоварзон бо азми қавӣ аз иҷрои нақшаи дурнамои маҳсулоти кишоварзӣ бо сарбаландӣ мебароянд ва ин аз дастрасӣ ба техника ва тухмиҳои хушсифату таъмини саривақтии оби полезӣ мусоидат менамояд. кишоварзони ноҳияи восеъ дар мавсими ҷорӣ аз майдони зиёда аз 11000 гектар замин бояд ғалладонагиҳоро ҷамъоварӣ кунанд. бобати таъмини бехатарӣ аз сӯхтор, зимни ҷамъоварии ҳосили ғалла ва хӯроки дурушти чорво, талаботи қоидаҳои назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтор қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шудааст. бо вуҷуди бурдани корҳои тарғиботӣ аз ҷониби кормандони қисми оташнишонии ноҳия дар ин мавсим 20 ҳолати риоя нагардидани қоидаҳои зидди сӯхтор ошкор карда шуд. майдони ғаллазор тобистон ҳаво гарм асту дар ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо имконияти мусоид барои техникаҳои ғалладарав. марди деҳқон аз донаи коридааш ҳосили онро имрӯз бо умед ҷамъоварӣ менамояд. дар ноҳияи восеъ дар ин мавсим бо мақсади эмин нигоҳ доштани ҳосили ғалладонагиҳо ва майдонҳои ғаллазор аз ҳодисаҳои сӯхтор кормандони қисми оташнишонӣ ҳамроҳи деҳқонон қарор дошта қоидаҳои зидди сӯхторро назорат мебаранд. оташхомӯшкунак, бел, сател, ҷорӯб ва намак ин воситаҳое мебошанд ки ҳар як воситаи нақлиёт ҳангоми дар рави ғалла ва ҷамъоварии он дар майдони ғаллазор бо мақсади пешгирӣ аз сӯхтор бояд ин қоидаро риоя намояд. дар дораи ин чорабинӣ дар якчанд хоҷагиҳои деҳқонӣ мо аз омодагии мошини ғалладаравӣ ва мошини боркашонӣ ки дар майдони ғаллазор машғули кор буданд оиди пешгирии ҳодисаҳои зидди сӯхтор бо ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳамсӯҳбат шудем. мо бояд аввалин дараҷа дар ин ҷо қоидаҳои бехатарии зидди сӯхтор, масалан дар мошинмон ҳастай агнуштел ҳастай, искрагастел ҳастай, бояд ҷорӯб боша, ина марҳамат, ина лата, мақсад искрагастел дар гулштело сахт кардагӣ, безопасӣ кардагӣ барои ҳолати бехатарии зидди сӯхтор ки бояд ҳамин чизо дар мошин албатта бояд боша ки сӯхтор сар заданаш мумкин аст. алов мепарад, агнуштел набоша оташ мешава, аз комбайн хомӯш кардан дар кора ба ҳамун хотир мо пешгирӣ мекунем. хай ба қадри меҳнати деҳқон расидан дар кора, чунки хай меҳнат кардагиай
дар кӯшиш мекунем ки дар ҳамин заминҳо пешгирӣ кардن дар кор сӯхтор ба миён наояд. дар майдонҳои ғалазор дар қатори мошинҳои ғаладаравӣ сокинон аз номгӯи дигар воситаҳои техникӣ ҳам истифода менамоянд. инҷо барои кашонидан тракторҳо ҳам истифода мешаванд ки онҳо ба воситаи сӯзишворӣ ҳаракат мекунанд. дар чунин муҳит кормандони қисми оташнишонӣ таъкид менамоянд ки ба ҳолати техникии нақлиёт аҳамияти ҷиддӣ додан дар кор аст. ҳангоми гузарондани санҷишҳои ҳолати бехатарӣ аз сӯхтор муайян гардид ки на ҳамаи техникадорони ки ба мавсими ғаладарав машғуланд қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро риоя менамоянд. нисбати 20 нафар ронандагон техникаҳои ғаладарав парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд аз тарафи муҳандисон ва нозирони хадамоти оташонии ноҳияи восеъ. хушбахтона дар мавсими ҷамъоварии ғала то ҳол ягон ҳодисаи нохуши сӯхтор дар майдонҳои ғалазор ба қайд гирифта нашудааст. кишоварзони ноҳияи восеъ дар ин мавсим аз майдони зиёда аз 11 000 гектар замин ҳосили ғаладонагиҳо ҷамъоварӣ менамоянд. аз ин рӯ кормандони қисми оташнишонӣ ба диққати хоҷагидорон, механизаторон ва сокинон мерасонанд ки барои беталаф ҷамъоварии ҳосил талаботҳои қатъии ҳамаҷонибаи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро риоя намоянд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани тоҷикистон иқдомҳои беназир амалӣ карда шуданд. ба истифода додани ҳазорҳо километр роҳҳои мошингарду пулҳо далели бебаҳсест ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи стратегияи аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани кишвар ва ба як қаламрави воҳид табдил додани ҷумҳурӣ қадамҳои устувор гузошт. айни замон низ силсилаи лоиҳаҳои инвеститсионӣ дар ин самти кор мавриди татбиқ қарор доранд. гузориш аз шаҳри Конибодом. ба муносибати 35-солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз навсозии роҳи автомобилгарди Конибодом кӯчкак дар шаҳри Конибодом давом дорад. дар доираи марҳилаи чоруми барнома оид ба беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ дар Осиёи марказӣ, роҳи автомобилгарди Конибодом кӯчкак ба масофаи 10-13 километр пурра навсозӣ карда мешавад. лоиҳаи мазкур бо дастгирӣ бевоситаи ҳукумати ҷумҳурӣ ва шарикони рушд амалӣ гардида. барои ин мутахассисони варзида ва техникаҳои муосири роҳсозӣ ҷалб карда шудааст. таҷдиди роҳи мазкур соли 2023 оғоз ёфта, он мутобиқ ба меъёрҳои стандарти байналмилалӣ навсозӣ карда мешавад. ин роҳ ба категории якум мансуб буда, дарозиаш 10-13 километр ва паҳнояш 26 то 50 метро дар бар гирифта, барои рафту омади 4 қатор автомобил аз ду самт пешбинӣ шудааст. 10 километр 300 метр дар бар мегирад. айни замон корҳои заминӣ ба анҷом расида, қабати якум ва қабати дуюм асфалт бо дарозии 9 километр ба анҷом расида буд. дар ин шоҳроҳ 3 пул мавҷуд аст. пули рақами 1 бо дарозии 15-24 метр, пули рақами 2 бо дарозии 15 метр, пули рақами 3 бо дарозии 33 метр мебошад. айни замон корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар ин минтақа 60 қубури обгузар сохта ба анҷом расонида шудааст. зимни таҷдиди роҳ инчунин навсози 3 пул ва зиёда 30 қубурҳои обгузар ба нақша гирифта шудааст. дар доираи лоиҳаи мазкур ҳамчунин роҳҳои автомобилгарди Бобоҷон Ғафуров Хистеварз, Бобоҷон Ғафуров Деҳмой ва Куруш Бекобод таҷдиду навсозӣ карда мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди иншооти гуногун идома дорад. аксарияти ин иншоот таъиноти иқтисодӣ иҷтимоӣ дошта, дар таъмини некуаҳволии сокинон нақши барҷаста доранд. дар умум бунёду барқарорсозии иншооти ҷашнӣ имкон медиҳад ки барои шаҳрвандон ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шавад. рафти созандагиҳо дар шаҳри Бӯстон ва ноҳияи Деваштичро хабарнигорони минтақавии мо дар гузориши худ пайгирӣ карданд.
در نیم سالی اولی سال 2024 مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر بوستون جدی وسعت بخشیدن کارهای آبادانی سازندگی توجه خاص ظاهر نموده با این مقصد اقدامهای سودمند را راه اندازی کرده است. طبق اطلاع کارخانه دولتی کمونالی شعبه ساختمان اساسی شهر با مقصد استقبال سزاوار جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان تجدید و نوسازی انشاءات تعییناتشان گوناگون با مرام ادامه دارد. در دایره کارهای سازندگی با تشبث و دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر بوستون شعبه آسیب شناسی بیمارخانه مرکزی شهر از تعمیر کلی برآورده شده از جانب وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان با تجهیزات طبی معاصر تامین کرده شده است. طوری که اطلاع گرفتیم تا آخر سال شعبه امراض درونی، بیماری‌های دل و شعبه قبول بیماران نیز از تعمیر خوش صفت برآورده می شود. امروز سطح خدمت رسانی به بیماران در عموم در سطح بلند قرار دارد. این از اون درک می‌دهد که امروز برای بهتر نمودن سطح خدمت رسانی طبی از دستگیری از طرف هم مقامات جمهوری هم وزارت تندرستی و مقامات اجرایی شهری بسیار دستگیری بلندی ایستاده شده است. 6 ماه 2024 سال با دستگیری مقامات اجرایی شهر از تامین کلی برآوردن شعبه آسیب شناسی در نقشه با داریم در این همین سال از تعمیر برآوردن شعبه امراض درونی و بیماری‌های دل و شعبه قبول را پورا از تعمیر برآوردن لازم است. این در نقش ما هست. این دستگیری یافتگی از طرف مقامات اجرایی مبلغ‌گذاری همه شدگی سال گذشته سپری باشد شعبه کودکانه که نیاز داشت سال آخر به تعمیر کلی از تعمیر کلی برآورده شده است. این شعبه هم با طور نقص فعالیت برده ایستاده است. در نتیجه توجه مخصوصی حکومت جمهوری تاجیکستان خاصتا پیشروی ملت در سمت رشد و رونق ساحه فرهنگ و در سطح بین المللی معرفی نمودن فرهنگ ملی تدبیرهای نظررس روی دست گرفته می شود. در دایره این غمخوری ها قصر فرهنگ شهر بوستون نیز در طول بیش از 40 سال اخیر اولین مراتب از تعمیر کلی برآورده می شود. ساختمانچیان هنگام بمب‌پوشکنی بنا از اصولهای معماری ملی استفاده نموده با بنیاد 3 گنبد به بنای قصر فرهنگ حسن تازه ضم نمودند. باید اقدام‌های نیک و دستگیری همیشگی مقامات اجرایی حکومت دولت شهر بوستون از ماه اکتبر سال 2022 تا این جانب در قصر فرهنگ تعمیر کلی با مرام ادامه دارد. دوره به دوره از طرف ساختمانچیان از طرف پودرتچیان گید و اطراف نمودی ظاهریش نمودی باطنیش بمب‌پوشاش همش از نو سازی کرده شد. با مقصد بهتر نمودن صفت تحصیل کارهای آبادانی سازندگی در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه دیوشتیج ادامه دارد. مؤسسه تحصیل تا مکتبی رقم 1 شهرک غنچه بیشتر از 35 سال مقدم بنیاد و به استفاده داده شده. سال جاری با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ناحیه بنای علاوگی برای به تعلیم و تربیت فرا گرفتن 100 نفر کودکان بنیاد و به استفاده داده می شود. طی 2 سال اخیر با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ناحیه دیوشتیج در مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 1 نیز برای بنیاد تالار ورزشی کارهای ساختمانی ادامه داشته. طبق اطلاع مسئولین به استفاده دادن این انشاءات تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شده است. با مقصد سزاوار پیشواز گرفتن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهرک غنچه بسیار کارهای آبادانی سازندگی رفته ایستاده است. ما خیلی خرسندیم که در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 که تاریخ 100 ساله دارد و ما آخر وقتا از نبودن تالار ورزشی خیلی اذیت کشیدیم. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و ناحیه در مؤسسه ما بینای تالار ساختمان بینای تالار ورزشی رفته ایستاده است. فصل‌های زمستان از نبودن این تالار ما نهایت درجه اذیت میکشیدیم و بسیاری وقت فن تربیت جسمانی در صنفخانه طریق نظریوی میگذشت. باوری کامل داریم که سال آینده این بنا به استفاده برده داده می شود و خوانندگان ما برای بهتر و خوبتر گذراندن فن تربیت جسمانی در اینجا آمادگی خود را میبینند. بنا به اطلاع شعبه معماری و شهرسازی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه دیوشتیج اوید بر روند کارهای سازندگی با مقصد تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2022-2026 انشاءات جشنی عبارت از 472 بند با فراگیری کارهای آبادانی و بنیادکاری سازندگی و تعمیر و برقرارسازی انشاءات تعییناتشان گوناگون مرکزهای سودای خدمت رسانی
کارخانه‌های خرد و بزرگ، تالار و میدانچه‌های ورزشی، بناهای استقامتی و امثال اینها تهیه و تصدیق گردیده در این سمت بیش از 50% کارها به انجام رسانیده شده است. با مقصد با آب نوشاکی تامین نمودن ساکنان شهر کولاب با سپارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، لایحه دولتی تامین آب نوشاکی با جلب شریکان رشد آغاز گردید. موافق لایحه مذکور در مرحله اول پایگاه‌های آبکشی و یک قسم قبورها عوض کرده شدند. در مرحله دوم باشد بیش از 40 کیلومتر قبورهای قطرشان گوناگون کشیده و از نو سازی گردیده آبانبارها در حجم 24000 متر مکعب ساخته می‌شوند. اینچنین در دایره همین لایحه در منزل 10,000 مشتری حسابکنک‌ها نصب کرده می‌شوند. تفصیلات بیشتر در گزارش همکارانمان شیرینجان سفرزاده و سیفالدین اسماعیلوف از شهر کولاب. کولоб сеюмин калонтарин шаҳри ҷумҳурии тоҷикистон буда наздики 230 000 аҳолӣ дорад ва дар шаҳр беш аз 120 000 аҳолӣ умр ба сар мебаранд. мушкилоти сокинони ин шаҳр норасоии оби ошомиданӣ мебошад, бахусус дар фасли гармо. ба ин хотир бо дастури президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои беҳтар намудани таъминоти оби нӯшокӣ ба сокинони шаҳри кулоб лоиҳаи обтаъминкунӣ ва корезии шаҳри кулоб таҳия гардида буд, ки то соли 2025 амалӣ карда мешавад. айни замон дар ин самт корҳо идома дошта ширкатҳои сохтмонӣ ба бунёди обанборҳои калонҳаҷм кашидани хатҳои нави оби нӯшокӣ машғул мебошанд. барои амалишавии лоиҳа айни замон дар корхона 6 пудрачии ватанӣ баъд аз баргузории озмун ба корҳои сохтмонӣ шурӯъ намуданд. 3 пудрачии аввал ки марҳилаи аввал аст, дар моҳи декабри соли 2024 қисмати аввали корҳо ба анҷом расонида, қисмати дуюм декабри соли 2025 ба анҷом мерасад. яъне ки баъди татбиқи лоиҳа фақат як агар дар хатҳои оби нӯшокӣ зиёда аст 23 километр қубурҳои об иваз намуда, зиёда аст 18 обанбори аз 500 метри мукааб то 5000 метри мукааб сохта ба истифода дода мешавад. баъди амалӣ кардан дар шаҳри кулоб мушкилоти оби нӯшокӣ ҳалли худро меёбад. лоиҳаи давлатии таъминоти аҳолии шаҳри кулоб бо оби нӯшокиро 3 ширкати ватанӣ амалӣ хоҳад сохт. ба хотири ошноӣ бо суръату сифати корҳои сохтмонӣ, роҳбари гурӯҳи корӣ ва раҳбарияти шаҳр дар чанд мавзеъ аз корҳои сохтмонӣ дидан карданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди назриӣ дар маҳаллаи тудакафш сохтмони обанбори ҳаҷмаш 3000 кубро идома дода истодааст. дар иншооти мазкур корҳои заминӣ анҷом ёфта қисмати поёнии обанборро бо оҳану бетон омода менамоянд. дар ин мавзеъ 55 километр хатҳои об бо қубури қутраш 260 ва 7 километр қутри 219 кашонида мешавад. дар корҳои сохтмонӣ 15 нафар бинокорони маҳаллӣ ҷалб шуданд ва онро то охири соли 2024 мавриди истифода қарор хоҳанд дод. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ифтихор ва ширкат бошад аз рӯи нақша корҳои сохтмонӣ кашидани хати оби нӯшокиро дар байни кӯтали дуюм ва сеюм бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ ва техникаҳои зарурӣ пеш бурда истодааст. ин хати нави оби нӯшокӣ мебошад ки ба обанбори маҳаллаи умари хаём ва кӯтали сеюм кашонида мешаванд, ки беш аз 3000 аҳолиро бо оби нӯшокӣ таъмин менамояд. ду хати интиқоли оби нӯшокиро мо сохта истодем. яке аз кӯтали дуюм то кӯтали сеюм бо қубури қутри 426 ва аз кӯтали дуюм то маҳаллаи умари хаём дар масофаи 2000 метр қубури қутри 273 мебошад. айни ҳол 1400 метр қубури қутри 273 ва 700 метр қубури қутри 426 аз ташхиси техникӣ гузаронда шудааст. қубурое ки ҳозир мо васл карда истодем қубурҳои оҳанӣ буда, ғафси 7 мм ки то фишори 25-30 атмосфера бардошт мекунанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди амин ва сохтмон ба кашидани хати ташноб машғул мебошад. хати ташноб ба масофаи 9.4 километр бо қубури қудраш 600 кашонида мешавад. то имрӯз беш аз 40% корҳои сохтмонӣ анҷом ёфта, 16 нафар сохтмончиён дар дубаст бо ҷалби техникаҳои зарурӣ фаъолият карда истодаанд. дар дигар мавзеъҳои шаҳр низ корҳои сохтмонӣ дар самти амалисозии лоиҳаи обтаъминкунӣ ва корезии шаҳри кулоб бо маром идома доранд.
در دوران صاحب استقلالی عنعنه‌های نیکی کتاب و کتابداری، بنیاد کتابخانه‌های نو، نشر سلسله اثرهای بدیعی، ادبی، علمی، تاریخی و تعلیمی وسعت همه‌جانبه می‌یابند. این است که ساحه کتابداری در مملکت بیش از پیش رو به انکشاف دارد. در برابر پیشروی‌های ساحه متاسفانه مشکلی‌ها نیز در این سمت فعالیت به نظر می‌رسند. چند پیش خبرنگاران ما از وضع ناگوار کتابخانه‌های مرکزی و دهاتی ناحیه خراسان گزارش تحلیلی آماده کرده بودند که راهبری و مسئولین ساحه را وادار ساخت از پی اصلاح کمبودی‌ها گردند. همکارانمان شهلای احمدخان و فیروزجان قربانов در این باره شرحی بیشتر دارند. санаи 18 апрели соли равон мо аҳли эҷоди техникӣ филиали муассисаи давлатии телевизиони Сафина дар вилояти Хатлон аз вазъи доштаи муассисаҳои фарҳангӣ ба хусус китобхонаҳои марказиву деҳотии ноҳияи Хуросон ки дар маҷмӯъ 20 ададро ташкил медиҳад дидан карда аз мушкилотҳои ҷойдоштаи он гузориши таҳлилӣ омода ба тариқи барномаи иттилоотии навид пахш намуда будем. баъд аз гузашти беш аз як моҳ вазъи доштаи китобхонаҳо ба куллӣ тағйир ёфта масъулин аз пайи бартарафи мушкилиҳои мавҷуд буда шуданд. тибқи иттилои мудири китобхонаи марказонидашудаи ноҳияи Хуросон бо кӯмаку дастгириҳои вазорати фарҳанг ва роҳбарияти ноҳия китобҳои тозанашр ва мизу курсиҳои замонавӣ харидорӣ шуда ба китобхонаҳо дастрас карда шуд. он камбутие ки дар оинаи нилгон тамошо кардем ба як хулосае баромадем ки имрӯз аз тарафи мақомоти давлатии ноҳияи Хуросон ба маблағи 3000 сомон китобҳои тозанашр харида шуд ва инчунин аз вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба маблағи 11884 сомон 546 адад китобҳои тозанашри бачагонаву бадеӣ ба китобхонаи марказии мо ворид шуд. мон он китобҳоро ба ҳар як китобхона 30 адад 24 адад китобҳои тозанашр тақдим кардем ки имрӯз хонандагони мо насли наврас ба китобҳои тозанашри кӯдаконаи бадеӣ дастрас намуда тавонем. ва ин хушбахтона ин аст ки дар толори китобхонаи марказии мо камбутии мо ки мизу курсиҳо буданд аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон дастгирӣ ёфт ва ба мизу курсиҳо таъмин карда шуд ва баъзе камбутие ки буд ба мизое ки ба рангубор эҳтиёҷ доштанд рангубор карда шуд. камбутиҳоро мо ислоҳ карда истодем ва боварӣ комил дорам ки дар оянда бо мизу курсиҳомон зиёд карда мешавад. баъд аз гузориши таҳлилии телевизиони Сафина мо як қатор камбутиҳоро ислоҳ намудем. камбутиҳои мо бисёр буд, ҷобаҷо набуд китобҳои мо ва баъд чанд мақсад вайш бисёр буд. мо онҳоро ба ҷо овардем ва мо аз тарафи вазорат китобҳои тозанашр овардам. омаду рафти бачаҳомонам зиёд шуд, хонандаҳомонам раҳмат ки камбутиҳои моро гуфтанд. мо онҳоро ислоҳ кардем. вазир хай дар китобхонаи рақами 6 бачагона ба толори мизу курсӣ таъмин аст. китобхонаи рақами 2, рақами 11 ҷомаати Фахробод. баъзе китобхонаҳои мо таъмир ҳастанд ба мизу курсӣ, баъзеашон хай камбутӣ доранд. мо ҳаракат мекунем ки дар оянда онҳоро ҳам ислоҳ кунем, ба мизу курсӣ таъмин намоем. ба иттилои масъулин дар хазинаи китобхонаҳои ноҳия беш аз 85000 нусха китоб мавҷуд аст ки аз ин 29157 ададаш бо забони тоҷикӣ буда қисмати бештараш бо забонҳои хориҷист. тавре дида мешавад толори китобхонаҳо пур аз китобҳои тозанашр буда мутолиакунандагон аз ин имкониятҳои фароҳам буда истифода мебаранд. биби Соима Бобалиева аъзои фаъоли китобхонаи бачагонаи рақами 6 буда аз харидории китобҳои тозанашри адабиётҳои ба ӯ лозима хурсанд аст, зеро ӯ иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ мебошад ки аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона омодагӣ дида ҳама рӯза таътилашро дар ин даргоҳи пурмаърифат бо ҳамроҳии дӯстонаш ба хондани китоб мегузаронад. ман тӯли зиёде аз ин китобхона омада китобҳои лозимаро дастрас намуда дониши худанро сарқав медиҳам. ман мехоҳам ки боз аз ин китобхона китобҳои навро гирифта боз дониши худро зиёдтар кунам то ки дар озмуни мазкур иштирок карда сазовори ҷои аввал гардам. мо имрӯз хурсанд аз он ҳастем ки аз китобхонаи марказӣ китобҳои бадеиро дастрас менамоем. дар ин ҷо ки ман худ бештар ба китобхонӣ машғул мешавам, бештар ба китобхонаҳо меомадам ва китобҳои адабиёте ки ба ман дар кор буданд ман аз ин китобхона дастрасӣ намекардам. ба мисоли достонҳои Лайлию Маҷнун, Фарҳоду Ширин ва китобҳои бадеӣ ки хеле камчин буданд ва ҳоло бошад онҳо ба ин китобхонаҳо оварда шуданд ва мо метавонем ки аз ин ҷо онҳоро гирифта хонем. китобҳои тозанашр
در همین مهمه 617 عدد زیاد شد. اینم به هر یک نامیناسیون هایی که در فروغ صبحی دانایی، نامیناسیون کودکانه، نامیناسیون ادبیات کلاسیک، نامیناسیون جهانی، در هر یک نامیناسیون که برای خوانندگانی که اشتراک میکنند در این آزمون‌های جمهوری، اینم برای اونا کمک است. و هر یک خواننده که امروز وارد کتابخانه ما میشوند به آنها دسترسی میشود. من از آن خوشبخت هستم که امروز خوانندگان ما دوچند زیاد شده ایستاده است که امروز ما آنها را به همین کتابات تامین میکنیم. کتابداران فیلیال ها برای حفظ و نگهداری ذخیره کتابی رفهای حاضر زمان را تشکیل کرده. اصول تهیه فهرستی کتاب ها که کار خوانندگان را در دریافت کتاب آسان می‌گرداند استفاده نمودند. طبق مشاهده ها مشکل دیگری کتابخانه های دهاتی در اکثر شهر و ناحیه ها این در بناهای تشکیلات و مؤسسه های گوناگون اجاره نشین بودن است و خوشبختانه تا به امروز این مشکلی در ناحیه خراسان راه حل خود را پیدا کرده است. از سال 2015 این جانب کتابخانه های دهاتی که در وارد مکتب تعلق داشتند، ما امروز آن کتابخانه ها رو از مکتب ها بیرون آورده به صاحبکاران ناحیه مصلحت کردیم. قریب 12 کتابخانه دهاتی ما به کتابخانه علوهید گذاشتند. امروز کتابداران ما در ساحه کتابداری خوانده و کار فعالیت خویش رو دارند. کوشش و غیرت میکنیم که در آینده این خوانندگان ما در آزمون ها جایهای نمایان را اشغال کنند. کمبودی که در کتابخانه دهاتی جاری هستند، در آینده میخواهیم که آنها را به میز و کرسی تامین نماییم و این مقصد و ادراک ما هست که همون خواننده وقتی که وارد کتابخانه میشد باید تالار خوانش تامین باشد به کرسی و میز که در آن آزاد خواند. خوشبختانه امروز توجه جامعه به خصوص نورسان و جوانان به کتاب و کتابخانه ها زیادتر گردیده است. جای شبهه نیست که آزمون های راه اندازی شده به مثال فروغ صبحی دانایی در ترغیب و تشویق کتاب و جلب نسل جوان به آموزش نقش مؤثر گذاشت و میگذارد. محض به راه ماندن همین قبیل آزمون های سطحی بلند باعث شد که شرایط و امکانات ساحه فرهنگ خصوصا سمت کتابداری بهتر و تالار دلخواه کتابخانه ها پر از خواننده کتاب گردیده. نشر اثرهای بدیعی هم خیلی افزوده ایستاده است. بینندگان گرامی، این بود مهمترین خبر و واقعات 7 روز گذشته که ما آن را توسط برنامه اطلاعاتی تحلیلی جنبست هفته منظورتان نمودیم. برای هفته آینده به شما برای کامیابی تمنا داریم. سلامت باشید.